даври сеюми бозиҳои Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ ба анҷом расид. Мунтахабҳои футболи то 19 солаи Тоҷикистон ва Афғонистон дар ин мусобиқот бо ҳам рақобат карданд. Дидори ин ду тими миллӣ ҷолибу диданӣ сурат гирифта, аз ибтидо то ба анҷом футболбозони ҷавони мо бартарӣ доштанд. рақобати мазкур дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе сурат гирифт. Дар ибтидои рақобат футболбозони хатти ҳуҷуми мунтахаби 19-солаи кишвар Ислом Зоиров бо зарбаи ҳадафраси хеш ҳисоби дидорро боз намуда Тоҷикистонро ба пеш баровард. Баъдан Шаҳром Самиев маротибаи дуюм тӯбро вориди тури дарвозаи миллипӯшони ҷавони Афғонистон сохта ҳисобро 2-0 сохт. дар қисмати дуюми рақобат футболбозони мунтахаби 19-солаи Афғонистон дар ҷаримагоҳашон ба қоидасти тезӣ даст заданд ки довари марказ ҷониби дарвозаи онҳо зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин намуд. пеналтиро бошад футболбози шумораи 18-и тими миллии 19-солаи кишвар Абдулмумин Забиров ба гол анҷом дода ҳисобро 3-0 сохт. дар ҳоле ки ҳисоб 3-0 ба суди футболбозони ҷавони тоҷик буд, мунтахаби Афғонистон низ билохира ба задани гол даст ёфта ҳисобро тағйир дод. зарбаи Рашид Азизӣ ҳадафрас буд. ин дуюмин пирӯзии тими миллии то 19-солаи Тоҷикистон дар мусобиқаи Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ буда, қаблан шогирдони Зайниддин Раҳимов дар даври аввал озод буданд ва дар даври дуюм тими мунтахаби Туркманистонро бо ҳисоби калони 5-1 шикаст дода буданд. иштирок дар ин мусобиқа барои мунтахаби то 19-солаи Тоҷикистон яке аз марҳилаҳои асосии омодагӣ ба марҳилаи интихобии чемпионати Осиё 2020 ба ҳисоб меравад. дар бозии дигар футболбозони 19-солаи Эрон бар ҳамсолонашон аз Туркманистон бо ҳисоби 4-0 дастболо гаштанд.